Ассалому алайкум бардору ва хӯрӯи азиз, ҳама каса сӯзен хубен, саломатиётон хубай, настроениятон сӯзай, ҳама каса хушомадем ба канали Саудутиҷӣ. Дар имрӯза навор чӣ хеле дисем бардору ва хӯрӯи азиз, навори навай, навори хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай, хонаҳои заминӣ ҳам ҳастай ва квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай. Нархҳошон арзонай, боварӣ дорам ки нархҳои ҳамин хонаҳо шумода 100% маъқул мешавад. Видеоро то охирша тамошо кунед, ҳамаша мефаҳмед. Ва барои дастгирӣ кардани мо бардору ҳам як дона лайку дизлайку ҳамура биҷиқен, гапто надорам, зинда бошен. Касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен, ҳам поёнда кнопкаи подписатсия унамура биҷиқен то аз видеоҳои нави пачкаи мо бохабар бошен. Бардору ин номеро десен, ин номеро барои реклама ягон кас хона, мошин ё ягон чи дигар реклама кардани боша, да ҳамин рақамҳо танҳо через WhatsApp рӯй кунед, мо барои харидорора рекламаи чоткиш мекунем. Рафтем. Вақти навора сар мекунем бардору рӯи экрана нигоҳ кунем ки мо гап занем, шумо бифаҳмем ки чӣ гуфтесем. Мо рӯи экрана нигоҳ кунем, ҳамаш 100%. Бисёри бардору хоҳиш карданд ки ай тарафҳои Кулоб, ай тарафҳои ноҳияи Восеъ хонаи заминӣ мо ба ҳамин хотир бардору ин хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, дар 6 сотиқ замин 3 дар хона кардагия, хай мисол оли ремонташ нопуррай, сум боша мегири хонаро камтар ремонт мекунӣ, дар хона медорои зиндагӣ мекунӣ. Соҳиби хона гуфтагия ки хона коробкай қарор дорад дар ҷамоати Худоёр Раҷабов, деҳаи Нунчемаст. Дар ноҳияи Восеъ будай дар хона зиндагӣ кардеси абдиян гуфтагия бардору илтимос касе харидора занг бизанем гуфтагия нархи ҳамин хона бардору 65000 сомонӣ. 65000 сомонӣ даётон мегирен. Арзон ҳам мешава, алиш ҳамина номерои телефонаш ҳастай, марҳамат касе дар корай, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, хонаи арзонро аз ноҳияи Восеъ бихаред. Эълона давом метем, бисёр вақт квартираҳои фурӯшӣ мемонем аз шаҳри Душанбе ва бисёри бардору хоҳарон навистанд ки ана хонаҳои арзон, квартираҳои арзон бимонен, мисол ӯ нархҳое мемонем қиматтаре гуфта буданд. Ба ҳамин хотир бардору ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе бо нархи арзон ёфтем. Якхонаga квартира дар 20 этаж қарор дорад, 44 квадратни метр, райони ноҳияи Сино будай, дом новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби ҳамин хона гуфтагия ки илтимос касе харидор боша ба занг бизанен, қарз додан намешавад. трезоҳош тарафи раи калона нигоҳ мекунам, яктанимта ҳамсоё омадагӣ уже зиндагӣ кардесанд да ҳамин дом. ремонтш камтар нопурра, чӣ хеле гуфтам бардору коробкай, нархша 75000 сомонӣ мега, 75000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳастай, марҳамат занг бизанен, квартираи арзона аз шаҳри Душанбе бихарен. бардору ва хӯрӯи азиз, эълонмона давом метем. Агар лайк ҷиқидагӣ набошена, лайка биҷиқенед, касе дар канали мо меҳмоне бардору подписатсияро фаромӯш накунед. вақти подписатсия мекунед, мо видеои нава парфтем, сразу шумо бохабар мешавед, медроен тамошо мекунед. ба ҳамин хотир агар имконият боша подписатсия кунед, лайкҳоро ҳам биҷиқем, бо зури бад мешавад, мо хеле хирсанд мешавем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ бардору дар 6 сотиқ замин дар хона кардагӣ, яъне ки хонаҳои времянкай, мисол вақти замина бихарӣ, сум боша бо барашда як хонаи бисёри хушрӯ мекунӣ, мисол деэтажа агар сум боша 6 сотиқ замин дар хона, ҳама шароитош ҳаст. хоб касе харидор боша бо арзон мешава гуфтагия, нархиш 110000 сомонӣ. ина бардору шумо мегӯед ки хонаи арзон нест, ай тарафҳои мисол территорияи Душанбе ина ёфтем ку. марҳамат занг бизанед, хонаи арзон аз ноҳияи Рудакӣ бихаред. номи пешинаш Ленский районай. бардору ва хӯрӯи азиз, эълонмона давом метем. бисёр вақт аз шаҳри Турсунзода хонаҳои заминӣ мемонем. баъд бисёри бардору хоҳиш карданд ки хонаҳои заминӣ хай мондесен, не ки бо квартираҳои фурӯшӣ бимонем. ба ҳамин хотир мо квартира харем гуфта буданд. ба ҳамин хотир бардоаҷону ина квартираи арзон ёфтем аз шаҳри Турсунзода. якхонага квартира дар 11 этаж қарор дорад, 42 квадратни метрай. дар шаҳри Турсунзода 3 микрорайон дабудай, пеши детский стоматология дабудай. дӯстони азиз, дом новостройкаи хона без ремонт, коробка. дом ба сифати аъло бардоштагия гуфтагия, ҳама шароитош ҳаст. дар якум этажаш ресторан, магазино мешидай. мақсад ки точкаи зур дабудай. касе мисол ҳамин квартираро бигира, бурд мекуна, мисол пушаймон намешава. нархиш 146000 сомонӣ. арзон ҳам мешава, алишам марҳамат, номерош ҳаст, метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. бисёр вақт хонаҳои фурӯшӣ мемонем ва заминҳои фурӯшӣ ҳам бимонен мега. ба ҳамин хотир ай тарафи шаҳри Душанбе заминҳои фурӯшӣ гуфта будам. бардору ин замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ваданасос будай, дар 9 сотиқ замин. хай хона кардагӣ ҳасти, хонаҳои времянкай, мисол бардору хонаҳои времянка будай, мисол агар биёй хай зиндагӣ карда мешава, агар якамтар ремонтш кунӣ. соҳиби ҳамин замин гуфтагия ки замини фурӯшӣ дар ваданасос, деҳаи Гулписта.
дар хонаи времянка кардагӣ бидаи 9 сотиқ замин ову светаш ҳастаи срочно фурӯхта мешавад. Гуфтагӣ нархиш 55 000 сомонӣ. ина бародару шумо мегӯем ки замини арзон дар тарафҳои Душанбе нест. ина ҳастае ки 55 000 сомонӣ метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, замини арзона бихарӣ, ҳозир бихарӣ. бародаро ва хоҳарои азиз, эълонмо намо давом метем. агар касе тамошо кардесем битонед ҳамун як дона лайки бепала биҷиқенед. касе дар канали мо меҳмоне бародаро подписатсия кунед. бисёри вақт ай шаҳри ваҳдат квартирҳои фурӯшӣ мегӯям бимонед, дар комментария менависам бародаро ина хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. Духонага квартира дар 11 этаж қарор дорад, 54 квадратни метрай. Дом чӣ хеле десем бародаро, дом новостройкаи, хона без ремонт, коробка. соҳиби ҳамин хона гуфтагие ки коробкаи 54 квадратни метрай духонага дар 11 этаж қарор дорад, лифтш ҳастай кор мекуна, ову светшам постоянӣ ҳастай, ҳуҷҷатош ҳамаш ҳаст, ҳуҷҷатошам бидай бародаро. хонара мегирӣ, хай мисол ремонт мекунӣ, дар хона медорӣ зиндагӣ мекунӣ. нархша 125 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешидай. марҳамат, занг бизанед. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. дар видеои пешина вақти видео кардем мондем, бисёри бародаро хоҳаро хоҳиш карданд ки аз тарафҳои вилояти Суғдам хонаҳои фурӯшӣ бимонед, яъне ки вилояти Суғ, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Исфара ва дигар ҷо. мисол ина ки хонаи арзон ёфтем, квартира. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исфара, духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 29 квадратни метрай. домои пешинаи бародаро, домои саюз ба қувват, панелни хона ремонт дорад. соҳиби ҳамин хона гуфтагие ки хона дар шаҳри Шӯроб, шаҳри Исфара, ҳамин адреси Шӯроба додагиай. нархи ҳамин хона бародаро ва хоҳарои азиз 85 000 сомонӣ мега. духонага 85 000 сомонӣ, бо арзонам мешавад гуфтагие. марҳамат, занг бизанед. эълончара давом метем бародаро, лайкора фаромӯш накунед, бо беҳад хуб мешавад. бисёри бародаро ва хоҳарои азиз хоҳиш карда буданд ки аз тарафҳои шаҳри Бохтар хона намемонед, чӣ ба намемонед гуфта буданд. хай бародаро гуфтем ки мемонем, ина ёфтем. гӯш кунед, ак заминияи хона, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ана ноҳияи Хуросон гуфтагиай, дар 25 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ тайёрай. хонара ремонт кардагием гуфтагиай. ҳама шароитош бидай, дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Борбад. манам хеле адрес додагие бародаро ва хоҳарои азиз, не ки 25 сотиқ замин, заминаш хеле калон бидай, 3 дар хона, хонаи беҳтаринае мумкин бошад, даранаш хай ремонт кардагӣ бидай. нархша 100 000 сомонӣ мега. марҳамат, занг бизанед. эълона давом метем. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ, пешина Румӣ бидай. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрай. хоб, дом новостройка бидай бародаро, хона чӣ хеле десен ремонти замонавӣ кардагиай. соҳиби хона гуфтагие ки дар сентри районай, рӯ парои мактаби 1, 3 этаж духонага бо тамоми шароитошай, оби гарм, хинак, ҳамаш ҳаст бидай. кондисионерам бидай бародаро, мебел, балкони кишод бидай. ҳамин балконаш худаш як хонаи дигаи да мақсад гуфтагиай. нархи ҳамин хона бародаро ва хоҳарои азиз 150 000 сомонӣ мега. 100% меарза. 150 000 сомон духонага квартира аз ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ. номрош ҳаст, метавонӣ занг бизанӣ. бародаро ва хоҳарои азиз, мегзарем ба охири хонаи фурӯшӣ. не хая камтар охири видео омада ки гӯш кунед ки ҷои қазиқш омад. бовар кунед гап задаги ҳамин соҳиби хона омад, агари махушид. хонаи фурӯшӣ заминие қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар 7 сотиқ замин, 3 дар хона кардагиай. соҳиби ҳамин хона гуфтагие ки ана поёни фермаи Хуяксин ҳам хеле ном доштай. Ёвон, деҳаи Қимот, поёни фермаи Хумайсӣ. касе бихара, ними пулша бита, ними дигаша бадам бита мешава. хона ремонт надора гуфтагие, не ки касе ҳамин хонара бихара, ремонтша мекуна, метам гуфтагиай. ина айда чӣ мефора дигаи гапи хушрӯ. нарша 70 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. номрош ҳаст, метавонӣ занг бизанӣ, маълумоти бештар аз соҳиби хона бигирӣ. ана ака мегзарем ба охирон хонаи фурӯшӣ. касе тамошо кардеса, бигӯ ки ҳо ака тамошо кардесам. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбанд. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 30 квадратни метрай. Левакан дай, кӯчаи Борбад 43, квартираи 18.
соҳиби хона гуфтагие ки хона дар шаҳри Леваканда, кӯчаи Борбад, дом 43, квартираи 18. хона домои пешина гуфтагие, ки мақсад домои панелния 4 этажаи домо дар яким этаж қарор дора. Ремонташ миёнаи нашоти нархаш бояд чиним чи чақчақ мекунем, яъне ки маслиҳат мекунем гуфтагие. нархша 95 000 сомонӣ мега. бовар кунед 100% меарза як хонага 95 000 сомон. ай шаҳри Левакан. номрош ҳаст, метавонӣ занг бизанӣ. бардоро ва хоҳари азиз, касе то охирша тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қадимо тамошо кардем. зинда бошем бардоро. агар видео маъқул шуда боша лайкора биҷиқен ва подписатсия кунен. аз ки ҷое ки хона намондам ё замин намондам ё квартира, бардоро бахшиш мепурсам. дар комментария бинависен, ман ҳаракат мекунам ки ай ҳамун ҷое ки шумо мегӯед ку ай ҳамунҷа хона замин ё квартира биём битумтон. меҳнати мо барои шумо бардоро. шумо фақат ҳам як дона лайки бепла ҳаётон набронед. касе меҳмонед подписатсия кунед. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша бардоро. хайр.